ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷӣ. Ҳама каса бардурои азиз созен хубен, саломатиётон хубай, настроенотон созай. Чанд кашидат бардуро замини арзон роӣ накарда будане ки дар ҳамин видео як замини арзон роӣ кардагиянд. 40 сотиқ замине бардурои азиз. 40 сотиқ замин, нархиш 6000 сомон. Хонаҳои заминӣ ҳастаи дар ноҳияи Ҳамадонӣ, яъне ки пештара Московский ва хона ҳастаи дар ноҳияи Данғара ва дигар ҷоҳо. Квартира ҳастаи ба иҷора дода мешавад, воқеъ дар шаҳри Бохтар. Ана квартираҳои фурӯшӣ ҳастаи бардуро дар шаҳри Гилистон, шаҳри Душанбе, ноҳияи Зафаробод, шаҳри Бохтар, шаҳри Ҳисор. Қизиқи видео ҳамия бардурои азиз ки дукомната квартира 100,000 сомон. гӯш кесен, дукомната квартира 100,000 сомон. Видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунен, бо хабар мешен аз нархи навои имрӯза. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, мисол мефураш ки тезтарак фурӯшумаш, номерои мада десен дар экран, WhatsApp дароиш кунен, ма барои харидоро як реклама созиш мекунем. Мисли ҳар вақте адоналайкира бижиқен, касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки ҳами хонаҳои арзона бихарен, мисол пропускат накунен, хонаҳои арзон меғелтада ма да рӯз на рӯз. Хонаҳои арзона бардуро пропускат накунен, мефуратон дар канали ма чеёхинам кнопкаи подписатсияро бижиқен, як дона лайки бепала ба ягон шлопки кандагӣ бизанен. Рафтем ака. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территорияда бардуро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. чизе ки шумо мекуфтен ин амо ёфтемаш дига наковен шеруи нар. Квартира ба иҷора дода мешавад, воқеъ дар шаҳри Бохтар, пеши бозорчаи ТЭЦ дабдай. Як хонага 4 этаж, домои панелӣ, ремонташ оддӣ, ремонти миёнай, овсвеч ҳастай, термоз, диван дора, ҷош бардурои азиз оромай. нарша бо маслиҳат гуфтагиай, занг зада маълумоти бештара мегирем. Квартираи зур мақсад. Ҳар моҳ 900 сими доданаш мегирен. Мақсад зиндагӣ мекунен да 900 сомон, 5200 рубл мешава. То хона харидана, и хона да мисол ана зиндагӣ кардан мегирӣ, ба вақти хона таёфти пули ов свеча метива, меброи мераи хонаи харидагӣ. Хулоса бардурои азиз, квартира ба иҷора дода мешавад дар шаҳри Бохтар, Қирған, мисол номи пешинашай. Номерои телефонаш WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. як устои зур айда, устои мебелай дар шаҳри Бохтар, инами суратҳои десен, ҳамаи ҳами корҳо ай дисташ меояд. Метавонен ки ана мисол номерош ҳастай, зангиш бизанен, заказ кунен. Ана устои зур ай бардуро, ана чанд сол шид стажи корӣ дора. кораш ба сифат ай. Номерои телефонаш ҳаст, марҳамат бардуро касе да мисол на ягон мебел дар кора ё мисол заказ кардани ай, номерои телефонаш ҳаст, имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. Адресаш шаҳри Бохтар ай. дӯстони азиз, камтар дига суратҳояшро роӣ кардагиай, марҳамат тамошо кунен. касе ки мисол ана заказ карданиен, ина номерои телефонаш, имо WhatsApp дора, адресаш шаҳри Бохтар, доставка ҳам дора бардурои азиз. хай мисол номерои телефонаш аст, дига маълумотоша занг зада мегирем.
دوستان عزیز خیلی که در اول ویدیو گفتم یا زمین 40 سوتیق زمینه انا 60000 سومونش میگه اینا وقت ساعت مینوت شماد بردور عزیز گپش میزنم با دقت گوش کنین ازم ندیسم بردور خردور در ناحیه وخش جماعت بوستون ای سنتر ناحیه وخش 10 کیلومتر دورتر بده زمین بردور لاوی راهی کالون ده 40 سوتیق زمین خیلی گفتم انا زمینش رشد خشروای میشوه که خانه را بکنی و بدروی زندگی کنی او سویتش 10 متر دورتر میگذرانیش تمام حجتش برداجونو دو تا سرتیفیکات داره میشوه که دو آدم بخرشه میشوه که دو اویلا بخرشه مثال تقسیمش کنه خانه را بکنه بدروی زندگی کنه قریبی زمین ده مغازین مکتب هست توچکای زور دبده مثال نبود دریوچه داره نرش بردروی عزیز 60000 سومون میگه خیلی گفتم 40 سوتیق 60000 سومون کسی خریداری انیق باشین سودا میشوه 320000 روبل میشه نمره تلفنش چی گپ ایما واتساپ داره زنگ معلوماتی بیشتر بگیرین شرینار شرط نیست که ما 10 سکون پس بگم لایک بجق خودت فهمیدین شرینار گپ نیست دوستان از خونه داشتن قرارداد در ناحیه همدانی پیشینا مسکووسکی دههای بودیون زمینای نو قشلاق مرغوب دبدای 7.5 سوتیق زمین ده دو خانه وریمانکا کردگی خانه و ریمون داره میشه بدروی زندگی کنی او سویچ هست حجتور 100% گردی خانه 80% محکم برنی خانه ده آشخانه بانیا حجت خانه الو خانه داره قریبی خانه ده مکتب مغازین مدپونگ نزدیک بده خلاصه توچکای زور دبده خانه نرش بردروی عزیز 175000 سومون میگه سودا میشوه یا با خانه در ناحیه رودکی هم علیش میکده مثلا هم فروشی هم علیشی پولی روسی قطعی 1,10,000 روبل میشه 175000 سومانی نمره تلفنش هست نمره توجیکستان نمره رسیش در واتساپ داره زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین خانه زور نکی دوستان عزیز میگذاریم با یک کوارتیر ارزان دیگه با دقت گوش کنین این کوارتیر دستیم بردرو قرارداد در شهر گلیستون بردروی عزیز ای شهر خوجان 20 کیلومتر دورتر بده کوچه میرزا تورسونزاده دوستان عزیز انا دو خانگاه نکی سه خانگاهش کردگیان در 4 اتاج قرار داره ریمونتش 100% او سویچ هسته حجتش هم 100% کردگیان کوارتیر بردروی عزیز با چیز چورش فروخته میشیده نرخش 250000 سومون میگه سودا میشوه یا علی شامشه با خانه یا با کوارتیر در شهر دوشنبه سه تا نمره تلفن شاموندگیم بردروی عزیز هر سه نمرش واتساپ داره زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین پولی روسی قطعی 1,440,000 روبل میشه دوستان عزیز نمره تلفنش هست زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین ویدیو شرایط کردگی همه جای خانه را مثلا همه جای کوارتیر را تماشا کنین نوار دوام داره دوستان عزیز میخونه داشتن قرار داره در ناحیه دنگره دهه شهبور پاوروتی سراهای دوشنبه 6 سوتیق زمین ده 3 در خانه قطعی دولانش کردگی ریمونت خانه میونه میشوه که بدروی زندگی کنی او سویچ هسته حجتش قرار داره اوش خانه بانیا حجت خانه داشته دوستان عزیز خانه کانسانر داره امسال هوا گرمه کو اگر این خانه را بخرید تای کانسانر ده یونباش میکنیده گیدی خانه بردروی عزیز محکم دروازه 3000 سومون زدگی قریبی خانه ده مکتب 67 مغازین مسجد نزدیک بده خلاصه خانه توچکای زور ده بده اینه که نرش بردروی عزیز 100,000 سومون میگه 100,000 سومون در ناحیه دنگره خانه فسانه که پولی روسی خطی 580,000 روبل میشه بردروی غریبم شاگرد کو همین پادپیسچی‌ها را نگاه که خوب نیستن نه استاده چخ کردم میگی یه گپ نیست شاگرده مونده نباشین دوستانی عزیز
бардурои азиз мегзарем ба квартираи фурӯшӣ. Квартира дестен қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, духонага дар 10 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрае. Домои пешина хона ремонт кардагӣ. Ҳисоби квартира мегӯяд ки хона дар ноҳияи Зафаробод, шаҳраки Меҳнатобод, кӯчаи Мактабӣ дар 10 этаж қарор дорад. Ана бо тамоми чиза чораш фурӯхта мешуда. Бардурои азиз, нархша 100,000 сомон. ина бардурои азиз, аввали видеода гуфтам ку як комната квартира 100,000 сомон. Анами анамуай. бардурои азиз, 100,000-ш мега 580,000 рубл мешуда. Долларш ҳам дар бар экран нависагӣ, номерои телефонаш ҳаст, зангш бизанед. хуб, хонаҳои фурӯшӣ тамом шудагӣ, квартираро давом додан мегирем. Бардурои азиз, аз куҷое ки хона, замин, квартира дар кор, дар комментария бинависен. агар заминтон, хонатон дар кор набоша, просто бинависен ки беҳтарин видео ё савдотиҷӣ ба пеш бинависен. Тамом охӣ. бардурои азиз, гӯш кунен. ин квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 24 квадратни метр, Зарафшон, деҳаи Испечак 23. бардурои азиз, дом новостройка гуфтагӣ, хона ремонт кардагӣ. ҳисоби квартира маълумот бисёр додагӣ нест, фақат нависагӣ ки як комната квартира. нарша бардурои азиз 140,000 сомон мега таргават мекна. ана пули уруси қати 810,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, конкретни харидоро зангш бизанед. видеои пешинар аҳамият додум, дар комментария навистан ки ай қирған квартираи арзон мон, ай қирған квартираи арзон мон. гап нест бародарҷоно. хуб шудааст. ина бардурои азиз, квартира фиши қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара номаш ана Қирғантепай. як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 30 квадратни метр, район ана кӯча Дӯсти халқҳо. домои пешинаи бардурои азиз, хона ремонт кардагӣ, хай ремонти средни доштай. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат навистагӣ ки нормални. ҳамин нормалниша бифаҳмем ки ана ремонти нормални будайда. нарша бардурои азиз 150,000 сомон мега арзон мекадай. 870,000 рубл мешидай. харидори аниқ зангш бизанед. дӯстони азизам, монда набошем, бо як бор дигар мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира дестем бардуро қарор дорад дар шаҳри Исор. як хонага 5 этажда 39 квадратни метрае. гиҷои Исорай бардуро хай навистагӣ нест. дом бардуро новостройкаи хона ремонт кардагиай, не ки ремонташ мақсад гарини хидмда маъқул шида шероинар. ҳамин ремонташ созда охи, тозаи хушрӯ квартираи фасон будай. як хонага 5 этаж шаҳри Исор, хеле гуфтам, нарша 180,000 сомон мега арзон алиш мекна. гуфтагӣ нест, хай ба чӣ алиш мекунам. номерои телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара мегирен. 180,000 сомон, ана пули уруси қати 1,41,000 рубл мешидай. харидоро зангш бизанен, ҷои хубай. ана ки дӯстони азиз, ана миҷаи видеода ман хеле спокойни гап мезанам, да ором гап мезанам. бардурои азиз, ибад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза, аз куҷое ки замин рӯӣ кардан, замини 60,000 рӯӣ кардан, аз куҷое ки хона рӯӣ кардан, аз куҷое ки квартира рӯӣ кардан, ҳаракат кардам, барои шуморо нархҳошона гуфтам. фикр мекунам ки хай мисол нархҳои зур буда. аз куҷое ки хона, замин, квартира намондам, дар комментария бинавис, ё хона дар кор набоша, просто бинавис беҳтарин видео савдотиҷа, инам қа дастгири шеринар гапат надорам. ва бардурои азиз, бисёри ҳамин хонаҳое ки рӯӣ мекунанд мода, бисёраш бардурои азиз ана бепасред мекунанд. соҳибои хона худшон рӯӣ мекунанд. барои ҳамин мисол форатон ки ҳамин хонаҳои арзон дар кораятон ку мисол яхелада канали мада подписатсия кун, амура биҷиқен зангулара дар болагиш монед. фаҳмидена бардурои азиз? бо як бор дигар мегумтон ки ҳамин подписатсияра ҷиқиден, зангулача меброям, зангулара дар болагиш монед. инам хеле бардурои азиз. хай бисёри бад гап намезанем, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша, дар куҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. дастгирии моро фаромӯш накунем бардурои азиз. ана касе ки то охири видеора қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен, рақами 5 звездара бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем бардурои азиз.